Салом алейкум бародаро. Инеҷа раҳи пиёдараҳаи байни ду деҳаи яхичи қала ва беги сияҳ. Беги сияҳ дар ин тарафай, яхичи қала дар ин тараф. оби кабуд дар дараи шавр меояд. дараи шавр дар ин тарафай. пули ғул иҷара меган мардум. инаи қубуро қатӣ боби нӯшокӣ бо барои замино ин тараф як 100-200 гектар заминда об меравад. инаи кӯприкчак. ина қубуро. ай оби тутак меояи о 1986 сол сохта будастаншон. фон геяй чияй. ина қубуро. инаиҷа пули ғул. ина бинеш. не поёндан як кӯприкчаки чӯбина майдак пеш одамо ба ута мегзаштанд. уна диёрай чӯр. наздикш биёрем. ина қубуро. об мераванд қатӣ. болода дашти беовай. тирамо об ровабдан бояд ай бор оба сар битиянд. тамом.